салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Elon TV. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ё ки замини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар пушти Корвон Сити аз тарафи боғи Дӯстӣ. Дукомната квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 42 метр квадратия нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 13 микрорайони якумната квартира дар якум этаж қарор дорад. 43 метр квадратия нархаш бошад. 183 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар наздикии Пайшанбе бозори якумната квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 45 метр квадратия квартира мешавад ки дукомнатааш кунед. нархаш бошад 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ якумната квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 34 метр квадратия нархаш бошад. 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе Корвон Оптаверинг якумната квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 30 метр квадратия нархаш бошад. 115 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. 100% ремонт кардан аз дастон метиҳанд. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе райони Шоҳ Мансур маҳаллаи Мирзобек пеши ҷамоат дома то моҳи сентябр меспоранд. дар наздикии Мавлоно якумната квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 46 метр квадрат квартираро мешавад ки дукомнатааш кунед. нархаш бошад 159 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.